Корея, салом, сӯзи Апашка. Ва алейкум ассалом, Корея. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб? Мансурҷон, сӯзои тинҷи хуш омадӣ. Илҳомиддин, якум лайк. Илҳомиддин, хуш омадӣ. Сӯзи тинҷи саломатиёт хубай? Раҳмат барои лайкотон. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Ку гап зане? Меша раҳмат сӯз тинҷ апаҷон. Хитам сӯзи. О, худо ба шукр сӯз. Штам амҷа як бор эфир кардам. Эфирам ва дига программа қати безебай. Ина и қати зурай. Неки 45 минутай ҳамиш безеб. Чо кардем дига? Ҳичи амҷа штам арифлейма тамошо карда каталог дар ҷои корм буд овардам. Мегум барои скидка дорам 70%. Мегум ягон чи ба хидмат заказ кунам. Гапома нахондед. Ки ин эфир безор кард. Не, ин эфир нағзай. Ина ӯ дига программа безебай ки зебо. Ҳавай қати мегум дига эфир накунам. Ина ин нағзай. Уда ман бисёр гапои шуморо нахондум. Спам рафтааст. Ку гап зан гапоту даминҷа? Пешравӣ чӣ хелай? Пешравӣ мешавад, хай худо ба шукр. Соатом 1256 аст. Ман Роила ки суҳбат кардам. Фаҳмо Роила, Робиа омадиянд дидимам ва ё қатъи саломошнам надидам. Вақте ки буромада истабудан хай гуфтан ҳамуҷо да дидим тамом. Ай худо чӣ халай Корея? Ҳамин рӯз ҷои кор да чанд касак дидам. Гуфтам подписатсия кунем. Подписатсиям кардан. Ай кор омадам 622 будам. Хоб рафтам хестам мебинам 229 шидам. Кадом одамои чӣ бигӯм дилкушо чӣ кардиям, подписатсиям кардиям. Апа я овезонаш кун кардам ку? Ман гуфтам ю. Бачаҳои ҷои кормо дизадаранд заказам кардан нест, наёфтестам дар ин каталог. Айморам майда шудестай, соатон қариб 1000 мешавад, кам монд. Зур. Расул, ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом, Расул. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб? Хуш омадӣ. Цип-цип. Короче, ничего интересного не нашла. Я подводка заказ карданем тамом. Чизи дар кура дар ин каталог нест, скидкаи 70% дорам. Мурдам ай хандаe. Чӣ ба зебо? Вай аҷиба гуфт ки асри 21. Чӣ хел мулло будааст. Гӯш кардим я гапои мара?
ро фарбе боши админка гап нест. апай тахмина мегӯ марам як бозӣ сарчим шумо чӣ мегӯен мешава? Мешава ина иҷа духтаро бисёранд. бачааки тилоакит соза расул калонак шидааст. лайк монед дар комменти ман нӯширгид конкурсе. о сар тез сар гардон як камада мега. салом алейкум. ваалейкум ассалом. чорта ҳасте мега. эвое мега. авай мардака мегум ки зебо подписаться ку гуфтум ку авай мегам ай занам метарсам ба худо мурдам ай хандара. мо дар раздевалка обед мекунем стол мондагиян калон айда духтаро ама амҷа мешинем хай дута бригадаем кам будем духтарои бригадаему камай 6 касе ам хебат авқот гармкунӣ кухнӣ мерай. ба рафтам гуфтам акая телефонта наметия подписаться кунам. ба занам ҷанг мекуна. гуфтам оҳӣ. гуфтам ба худо. мега о ба худо занам ҷанг мекуна. гуфтам хай майлаш. ягон кас ҳастай бозӣ куна? мега о пурра Илҳомиддин. ина якташ бозӣ чӣ? ина зебо ҳай. о шукр созай мега. худо ама вақт соз боша. худоя ита хунукае. ами дастом ами дард дорад ки зебо бовар ка ҷунбондаш наметонам. только чест нашавад мега. ами акамда куя каналаш. Адел, а это что, новый канал? А где старый тот канал? апай зебо иштирок мекунӣ мега. ман мурдам айҷам пул нест мега. о рост мега ки Илҳомиддин чанд кас чӣ кардан ё қариб то 400-500 лайк ҷамъ кардан ва одамо номардӣ карда пулшона надодиян. хеле бозиам хай нечестная ам хелишон кардиян. ҳо мега ман расоӣ мекунам иштирок. неки пула надодаст ку мега. рисуем и красим. 5 лайк. ассалому алейкум. сӯзен ҳама каса иншааллоҳ. ваалейкум ассалом. рисуем. хушомадӣ хоҳарҷон. сӯзи тинҷи саломатиёт хуб. кӯдако сӯзан. это мой новый канал. понятно. я подписалась на этот канал тоже. так нечестно. конечно. сӯзем. худо ма вақт сӯз бошӣ. апай зебо ту дар кадом канал иштирок карда будӣ? канали нахтагдам иштирок карда буд ваям нест.
рисуем сози хуби хуш омадӣ. О, рисуем хуш омадӣ. носкиҳо ма пӯшам ки ханукае. Магарам я печкама гирён кунам. Официал, Нахутак ТВ, Акмал ТВ ҳамаш надод. Ага, сейчас. Телам ай силка бария шах мешавад тоба. Оха чо мекунӣ? Ҳамаш мешавад 5000 рубле мешавад. Короче, дар силкаи боло подписаться кунем мегам, марам сар метиҳам. О, ки зебо, чӣ кун? Подписаться кун, ман чӣ мекунам? Илҳомиддин ватсапош ҳама чиёш ҳастай да ман. И чӣ намекуна, кидар намекуна. Адел, а ты по-таджикски понимаешь? Потому что я там в комментарии прочитала, что ты по-таджикски ответил. Ойшагул, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ойшагул, сози тинҷи, саломатиёт хуб? Хуш омадӣ, хоҳари қадрдон. На счетчике вашего канала. Хорошо. Хоҳари қадрдонам созиан, худо ба шукр нас. Ёқубҷон, ассалому алайкум дӯстони хубам, созиан хубен иншаалло. Шоми ҳамагитон ба хайр бошад иншаалло. Ва алайкум ассалом додарҷон, сози тинҷи, саломатиёт хуб? Хуш омадӣ. Шоми таам ба хайру шодӣ бошад. Шашум лайк, раҳмати калон Ойшагул барои лайкот. Биқаб лайка ба лолазоре. Қапидам омӯзиши ютуб. Хуш омаден, созин тинҷин, саломатиёт хуб? Я не понимаю, а он нет. Я понимаю, а он нет. Это ты про кого? Хай апа мая хона алло кунам, бо миём гап нестай. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Эй дӯстони боимону меҳрубонам, ассаломи. Иззатшиносу ғамбарору қадрдонам, ассалом. Шодам аз дидоратон, аз лутфу аз гуфторатон. Доимо бошед саломат, ҷони ҷонам, ассалом. Ва алайкум ассалом. Соз раҳмат. Ойшагул бемеҳр шида рафтаисти ба худо? Шудам не ки бо бепул нашавад мега. Ина рисуем и красим, да обуна шавем, каси обуна нест. Поздравления 700. Спасибочки.
Я про гумшарасо нахондум гапта. Кида пинкод дар кора гирифта метиём. Беплай. Як ман меҳрак дорам мегӯяд. Ҳо зебо. Юқубҷон ти ҷи супер мегӯяд. И акай Адел, наверно, по-таҷикски вы понимаете, да? Мо як прикол карда гаштем. Мубина қапи думаша апаи тахминабону шумора. Биё Мубинҷон, салом. Ваалайкум ассалом. Хуш омадӣ. О, гум кардиам Мубинка? Чува гумшам? Ай, ҳушёрӣ. Охи чӣ ба ӯро ҳар гап гуфтаистӣ? Ӯ мефаҳмад тоҷикира. Алҳамдулиллоҳ. Хубам. Хубат, ташаккур. Хуби шумо хушҳолии мо ҳаст, иншоаллоҳ. Апаҷони админка. Ҳазор раҳмати калон додарҷон. Канали фурӯшии дору монетизатсия гирёна бо пин-код дора ва $120 дора дар шотуш. Оҳо, зур. Чанд сумай? Хандонда мекишид. О, 1 соат эфир кардам, наёмадӣ, ина бо айсар сар додам. Ту зангулаш қати обуна шидагӣ, Мубинка? Баъд ту ба сообщение меравад ки мақсад ҳамсояҷон эфир сар додааст гуфта. Аксия кардем, бинен, супер. Оҳи, ина шармандам кардине ки акай Адел. Бо тоҷикира мегӯй намедону? Майли рафтам, худоҳофиз, тахмина шом хона мебиём, бо гап нест ай зебоҷон. Ҳамин дар намозҳо дуо буте ки пага кор наравам, калонмон ҷанг накунам. Охи ба ҷо мена ҳози бин ваям мна девна ку ба бугӯш гумша. Ай, ту вообще не спрали. Расул, ба худо мекишиям ту ай хандара. Адел, раҳмати Аллоҳ бар шумо бодо, бародарҷон. Подождите минуту. Гап нест. Юқубҷон мегам. Ку гап занен? Чӣ ба ҳаматон хаб мешем? Мара зиқ мекунен. Королева, салом алейкум. Ман омадам. Хуш омадӣ. Ваалайкум ассалом, Королева. Сӯзи тинчи, саломатиё хуб? Кору боро соз? Ну ладно, я пошел. Куда ты пошел? Сиди на своем месте и не рыпайся. Расул наҷумаҷод. Эй дӯст, биё ки хотирам шод шавад. Байте бинавис, эфирмон обод шавад. Аз меҳру муҳаббате ки бо ҳам дорем, шеъру ғазалу тарона эҷод шавад. Беҳтарин. Ина ман ира скрин кунам, пага дар каналам мемонам. Ина акн мезанам. Кира? Дав ушол. Мехоҳед 700 ё 800? Конечно, чиба не? Оё мехоҳед 700 ё 800? Гапа. Ваалайкум.
чаро ту механдӣ? Охи тӯба кардам, шумо нагуфтем ки ман тоҷикиро медонам, гуфта урусӣ гап мезадем барои ҳавай. Чӯкадена пай тахмина созин худактон. Худо ба шукр нас королева. ҳамин рӯз да айкор миём саҳарӣ хоб кардам. ҳамин рӯз соат намедонам 11 буд. Соати 3 да хестам айхоҳам қасҳарам дарде дора ки безор шидам ай ҳамин кори суткамона. куҷонда кор мекунед? Я завод ба мобинка. Завод ба кор мекунед то саҳара мемурӣ ай хандая. Чи одамо хобаш мебарад ку бо туғри мо ба 3 та камера истодагӣ мо я сёмка мекунада. Ҳар куҷо ба ҳасту 3 таш рӯ па рӯи ҷои кори мо ба. Баъд одамоё мебинӣ ҳамин дастошон ки кор худашон хоб 5000 чанд каса штраф омад. Ман ҳамихе ҷо байштам ки камера мана надид. Ҳамихе манам хоб мерам дастам кор мекунад. Чанд каса ба ихе ҳушёр шидам дига прикол кардам гуфтам ҳамаи ҳамин хоботро гуфтам ютуб ба мепартон видеом ба просмотри зур мегира ба ҳамаш ҳушёр мешад мега бои мана видео када да ютуб нафартоя гуфта. Худо соз бошен раҳмати калон королева. Таджичка омадам хушомадӣ Нисо. Сози тинҷи саломатиёт хуб дӯстони хубам як дастгирӣ кунен. Ҳо касе на Ёқубҷон тиҷида обуна нест обуна шавем беҳтарин канал дора. Салом алейкум апаҷон. Ва алейкум ассалом. Ин хоҳари ман ханда карда омад. Биё. Хуш омадӣ иншааллоҳ хоҳарҷонам таджичка. ман баҳри ғариб барори кор мехоҳам. Сабру тоқату номуси ор мехоҳам. Сад офату дардест ба дунболи ғариб. Ё раб ба ҳама субҳи дiyор мехоҳам. Беҳтарин. Ба худоам чӣ бигӯм ҳамин бӯи спирт қатӣ ку девона мешида аммо ҷои кормон. худо хоҳад пага ягон буҳуна мекунам. имрӯз бригадирмона менависам ки мақсад пага духтур пухтур мерам гуфта ягон чӣ менависам. баъд чӣ мекунам намерам пага. баъд як та смена мемона рӯзи бозор мерам баъд 14 рӯз хона да отпуска даям. Чӣ карда гаштед? Ҳечӣ. Королева ки ҷо мера бедаҷод. Раҳмати калон Ёқубҷон шумо сӯзед. Королева марҳамат кун ба канали ман. О королева. Салем Адел. Салем. И бо канали нави дигари тай чӣ? Бригадиртона кидат кунен. Пага намерам. Пага ягон чӣ карда. Охи ба худо дастат мегӯй ки то саҳара чӣ зада бошӣ. Мушокаи чи боксёро мезананд ку ҳам хеле ҳамин ҳамин дастам канда шуда ист. То саҳара канистра хеле наклейкоша рост карда мебурам. ҳавай фақат мегӯям видео мекунам бо изо мекашам партом. Занако чӣ кор мекунад, бачаҳо чӣ кор мекунад, каданем ҳавай як рӯз видео. Баъд чӣ кардам? Ба умеди сёмка кунӣ ман 5000 штраф гирам, мана ба мебинӣ. ҳавай насиб боша рӯзи бозор ки рафтам сёмка мекунам. Ёқубҷон обуна шидам шумоам шавен. Ои королева. Ай нӯширгӣ короту канал дорӣ бо?
бекор мекунед бонуи моҳирдаст. Чӣ ба? Ку гап зан Мубинаҷон. Королева ман шумо ба ҳастам, шумоям дастгирӣ кунед охӣ мега. Иншалло хоҳарҷонам королева. Королева ман хиёл мекардам ту тамоман канал надорӣ на обунат шидам хоҳарҷон. Та амада быша. Набоша отписаться мекунам. Не ба худо королева, ман намедонистам ки ту канал дорӣ. Агар не ман давно туда подписаться мекардам ба худо. Агар ман мисол дурӯғ мегуфтам, паузара меҷиқидам, мерафтам, амихе медидам, меомадам. Ё агар подписаться ман намедонистам, агар ту канал медоштӣ, чӣ мекардам? Паузара ҷиқидам, мегуфтам ҳо обунаё мегуфтам. Фанкунӣ осонае хоҳарҷон. Ман обуна кардам ку таҷричка мегам. Мубинка ку гап зан, тез ҳамаша бинен мега. Ҳоле мебинам. Шидам мегам. WhatsApp дар группа ҳастед? Шумо ҳам ҳастед? Апай тахмина занои блогер. Не, ман дар нестам королева. Ман блогер занҳои гилдухтарои тоҷик шудагим ҳавайда 24 касем. Ина Нисо ҳамамон дар муҷа ҳастем. Ӯ блогер занҳои тоҷики ту дастгирӣ тамоман намекунанд. Группаи мо зурай. касе ман обуна шида иста ба худо 631 шидам. Мара доб намекунен. Гап нест, ҳоли аввай таҷричка Нисо да бинавис да чӣ. Агар ту дар ҳамон группа бошӣ, агар вай номерота биёра, ман да тия ман қушуд мекунам. Таҷричка Нисо дар ҳамон группа ҳам ҳастай. Биё чӣ ба намекунам? Мара доб кунен, гап нестай. Дар ҳамуҷа кира биё дар личкаш бинавис. Фарзонаам ҳаст. Ана Фарзона админка ҳастай ку дар ҳамуҷа. Ҳавай дар личкаш бинавис. Хай майли ина. Ши тамом удалит кун. О, Нисо ту ҳам аҷоба ҳастӣ? Ту кадом вақт рафтаи дар ӯ группа подписаться карда, обуна шидаи бо? Агар не ҳамин Нисора чум удалит кунам аи группа? ҳам группаи апаош бирава. Кардам. Нагӯед, ман ҳама ҷо ба мерам. Чаро маро уд мекунед? Охир ту дар якта группа бас нест? Нисо? Ошапак пиу. Гап нест. ҳоле дар WhatsApp ошапак мекунед. Бо ҳар рӯз дига пиу када гӯшу миямона набарӣ дар группа королева. Саҳари қатӣ. Не хватает мне тебя, моя милая. Гап нест. Охи ман ман нестам ку уҷа Зайнаб биби Оишаам ҳаст, Парвонаям ҳаст, Апаҷон. Охи ҳаматона ҳамуҷа роӣ кунам мегӯм. Зайнаб удалитш кардам ку барое ки ай Тоҷикистон омад дастгирӣ дар хеле кам тарсус шид, удалит кардам чанд каса. Нисоҷон дар группа
одами бисёри бемаъниам намешавад. Ҳамин кам бошему дастгирӣ шавада. Оилавӣ дар Белгия. 16 лайк. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Белгия. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб хоҳарҷон, хуш омадӣ. Ози доб кунен, яке айёдтон наброя. Не, ҳатман ози дабавит мекунам. Ози бе мекунам ози. Эфир хитшам ози қариб 12 минут пас мебара, 45 минут мешава. Баъд мерам ҳатман дабавит мекунам ози. раҳмат апаҷон, шумо сӯзен, саломатиётон хубай? Худо ба шукр нағз хоҳарҷон, худот сӯзӣ? Ҳа, рост гуфтед, ман ҳамашона дастгирӣ мекунам. Ох, ман медонам, ман дар о группа будам ки Нисо, баъд ҳамара қатора када бироварда будам, ай ҳамуҷа бо ё рафтиян дабавит шидия, намедонам. Ма чӣ бигӯм, ма дар як тагруппа басмай, барое ки чӣ бигӯм, аха памяти телефонам пир мешава, ва бо гапҳои бефоида чӣ дар корай? раҳмат, худоро шукр. Папа нестан чӣ админка? Не, папа кор дай. Оли 1 соат баъд мебирояд аз кор. Папа мара надид 1 сутка, 1,5 сутка, ина 1,5 сутка зиёд шид надидааст. Кор дабдум ку ман набудум шав. Чокади королева, чашмотаи хеле карда омада, мара натарсон. Куҷода будена петахмина? Кор дабдум. Ман 1 сутка кор мекунам, 1 сутка хона даём королева. Хай дуюм суткае ки ман хона даём, дар чиям охи хоб мекунам. Саҳари омадам, як пиёла чойи ман хӯрдаму, баъд хоб рафтам, соат 3 хестам, ба эфир сар додам. Барои соат хаста набошӣ апаҷон, саломат бошӣ. Кадом шаҳр даем? Калужский область. Осияҷон. Салом ба ҳама, лайка гирен. Ва алейкум ассалом Осияҷон. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб, хуш омадӣ. Ҳа, 2 группа шид. Телефонам шах шудааст. Тели нав гирам, якташа доб мекунам. Охи памяти телефонат пир мешава, барои ҳавай мечаспа. Баъд хай намешава. Ман барои ҳавай то ҳатто ҳамаи группаома удалит кардагиам. Ятта ҳамин блогерзанҳои, ҳамин гулдухтарои тоҷик ҳастем, тамом. О, Осияҷон, салом, сӯзен, чӣ ба эфир намекунен? Мега машина миллиони. Салом, сӯзен, хубен? Ва алейкум ассалом. Машина. Сӯзи тинҷи саломатиёт хуб, хоҳарҷон, хуш омадӣ. Алейкум салом. Королева. Калужский область. О, Калужский не охи? Калужский. Шармандаам накун, агиҷо бо Калуж номи шаҳр шидай, област шидай. Пистолета гир ба зур истодаам, мега. Ҳо, ки Осияҷон королева мега ки мара дар группатон хуш кун, мега. Гуфтум майли. Бо дига пистолет шиқати пиу-пиу гуфта омада иста, метарсам бо саҳро ё нимишав напаронама. Алҳамдулилло, соз. Худо ҳама вақт соз бошӣ. Эфир намекунен ку, мега. Мазам нест. Чӣ ба Осияҷон? Як одам наметарсад калуш, мега. Нисо, то ҳеҷ наметарсӣ, а? Хуш кунен ша, мега. Ҳо, номероша гирифтам, хуш мекунам. Надонам, мега. ҳамин рӯз ина ма дар чандта 622 будам, 631 шидам.
пиу пиу мепаронум аганега мекунам насиб королева. ман чанд вақт бекор будам, 17 рӯз эфири Осияҷона дарёфт накардам, накард эфир. Намерасад гуфтам Зебонисон нест, ҳама ҷоба буд, имрӯз нест, ҳамиҷа буд, рафт намозхонӣ. Жду Осияҷон мега. Апаҷон чанд подписчик ҷамъ кунӣ карта мекушоӣ? Хоҳарҷон картара оли ба фирҷа бош, 1000-а мегзарӣ, 4000 соат мекунӣ, баъд карта мекушоӣ. Соатҳо чанд шидаи Белгияи ту? Баъди ҳаваи ҷанг ба худ наомадам. Ҷанги чӣ? Кадом ҷанг? Мега ҷанг карден чӣ? Кира заден? Воҳ мега. Ҳоли картат да ба фирҷа бош, хоҳарҷон. Ана ҳамиқа одам дар курай мега. Ҳамира бугӯ. Намедонум ростӣ апаҷон. Ҳамара ёд мегирӣ. Королевае пурсен мега. Королева куҷо шидӣ? Просмотри ман 1000 гирифт. Чува 1 рубл надудан мега. И кадом видеои ту 1000 шидай, ки 78 подписчик дорӣ? Ай ман ягон просмотр мақалан 700 нашидай, барои ҳамин хотири дилим шидае. Ёд мегирам насиб. Аз ёд бироварден королева мега. Ман кай ҷанг кардам мега. Вое аз ман 8000. Ваҳ бача. Дарав смсш пуромад ки 5 минут пас эфир мерафта. ту не ту ягам дод, гапои қабеҳ навишт мега. Майлаш хай апаҷон, худованд нигаҳбонтон бошад. Раҳмати калон. Шуморам ҳамчунин. Қатӣ ки ҷанг шид мега. Я видеом 1000 та гирифт для мама. Моли видеота надидам, барои ки ман канали ту якум бор ҳамин рӯз диромадам. Охир роҳ рафтан касеро бинен, зора кунен, ки мора добавит кус. Одамон бисёр шавад, ба карта мекунен. Раҳмат мега. Нисо, дина ҷои кор да чанд каси нав омадиян. Ба ман гуфтам ки якташ тоҷик будааст. Баъд намедонам хай чанд солае, ки ака гуфтам якбор телефонта наметӣ? Гуфт барои чӣ? Гуфтам ҳамин каналам да подписатсия кунам. Гуфтам ҳамин ҳама коргарон мо дар каналам ҳастанд. Набиненам. Гуфтам ҳамин хе подписатсия кунам, ки 1000 шавам. Мара занам ҷанг мекуна. Гуфт мурдам ай хандара тоба. Ба ман гуфтам ай ростӣ ҷанг мекуна? Мега ҳо, занам намемона занако да подписатсия кунам. Ваҳ гуфтам раҳмат. Дига гам назадам, ханда ханда рафтам. Раҳмат. Ба 5 канал омад, блок кардам, 5 диск мондма. Оҳӣ, 5 диск? Ин ҳичи нестай? Осияҷон, ту дизои мара надидаи дизҷонои мара? Чандта буд? 27-та буд? 29-та буд? Намедонам. Баъд гирифта иқа шав 24-та шида буд. Ин дизо пешравии каналмонай. Вое дарак надорад мега. Рост мега, ҷанг мекуна. Беҳрӯзҷон Давлатов, як рӯз бошу мард бош. Сози тинҷи Беҳрӯз хуш омадӣ. Як зеке будааст мега.
ин Беҳрӯз чӣ рафтаеста? Ба худо ҳамин мурдам ай хандара тӯба кардум. Ман гуфтам офарин мардаки мадаки гуфтам оқа бачаҳои ҳамин блогерҳода подписатсия мекунам, ҳичим намега. Гуфтам бо баромада рафтамам хел. Ана супер зан будааст гӯ мега. Тура ҷанг намекунад тахминаи кал? Не, оли ҳозираш да Беҳрӯзҷон ман кал нестам, кам-кам муом рехтаестаю, хай ҷои калиш маълумай. Ина и Беҳрӯз ҷанг мекунад, намеояд канала мегам. Рост гуфтӣ Осияҷон. Гапҳои безеб навишт. Апа 3 минут пас эфир мемурад бас ё бо сар метен. Намедонам ки ҷон сар чиём? Худо дар чӣ хел маъқул бошам хеле мекунам ки ҷон сар битиём, агар хай дар кор боша сар метиём. Апа Осия охир кор работа англисида чӣ меша? Мекушамта пачақ мега тӯба кал мега ҷигарои калгӯ брезаде мега ҳаминра бугӯ. Хай ки ҷон ман пага кор намеравам рецепти биё агане пага эфира бо чӣ кунем сар метиём пага рӯз дар мекунем барвақттар. Шумо дар рӯз ба фикрам ки соат 3-4 мешавада? Ниса апай лиси мега сар натен бо ҳав гуфта нагазад моя мега. Рӯз ба ман нестам мега. Майли апа пага барвақттар кунем. Пага ту бинавис. Пага соатҳои намедонам саҳари соати 10 мо шумо да чанд мешида боша? Ҳозир шумо да соат чандай? Барое ки ту гуфта будӣ 10 мода чӣ мекунам, ман аҳамият надодам да. Агани ман чӣ мекунам, пага эфир мекунам рӯз да насиб боша. Хайр, нағз монем дӯстон. Майли Осияҷон, раҳмати калон барои дастгириёт.